گوش کنین جانگوارو. امروز جمعه، پگاه بازار، پگاه دیگه شنبه، به وخدنوی می جنگیم. Ой, пес бача ҷон. майвезер айкай носкашира сар кадай. ма вақте ки бой бурӯя сар карда будум, ай ҳам вақт мекашидам. ма пеш ай бой агар я нос назанам, ма ҷанг карда ман калол мешавам муҳоҷир. ман я орзу дорам, мехоҳам қадем қадами қурбон я бой бурам. барои чӣ зафарчанею қадами қурбон чӣ сабаб дорад? барое ки қадами қурбон бисёр сари павороту дага